шинос шавед. Амрулло Вазиров аз замоне ки худро мешиносад мубориза мебарад. баъде ки фаҳмидем ки ман нирандоям баъд ба ҷустуҷӯи падару модарам шудам то ҳозира пурсон мешай ҳақиқати ҳола намегӯям ки ма модари ту дар гиҷоай падари ту дар гиҷоай мегӯяд хайна биёви падару модарата чӣ кор мекунӣ хай гуфтам падару модара биёвам мақсад медам қатишон ҳамсӯҳбат мешавам ки барои чӣ мақсад падару модари аслии худам маро ба фарзандӣ ба ҳамино доданд сабаб дар чист мегӯям ки тура модарат $500 дар моҳ фурӯхт. дар соли 1996 Хайрулло ва Гулпочо Амруллоро ки ҳанӯз дар таваллудхона буд ба фарзандӣ гирифтанд. онҳо аз худ фарзанде надоштанд ва вақте Амруллоро ба фарзандӣ пазируфтанд бисёр хушҳол шуданд. 7 сол баъд дар хонадони Хайрулло ва Гулпочо фарзанди биологии онҳо ба дунё омад. мутаассифона издивоҷашон давом накард ва вақте Амрулло ҳамагӣ 14 сол дошт гуфтанд ки ӯро ба фарзандӣ гирифтанд. ӯро танҳо гузоштанд ки бо ҷаҳон рӯбарӯ шавад. Амрулло дар соли 2010 зодгоҳаш Тоҷикистонро тарк карда барои оғози зиндагии нав ба Русия рафт. айб сабабе ки ҳамин гапа фаҳмидем дигар нафоҳидем дар Тоҷикистон ғам медоданд хай рафтем дар муҳоҷират дар шаҳри Новосибирск будем Москва будем дар то 20 солагӣ аз соли 14 солагӣ то 20 солагӣ дар Федератсияи Россия қарор доштам. Аҷа кор кардам хай корам соз шид ино дам падару модарро пулрӯӣ мекардам баъде ки ҳамин суханам гуфта буданд мақсад ҷудо ҳам шида буданд ман худам аё наканда будам ФСБ ФМС қапи як мара не чанд як 50 нафар тоҷика қапиданд депортатсиямон карданд. дар ғарибӣ ҳам кори Амрулло омад накард. ӯ аз Русия ихроҷ шуд ва маҷбур шуд бидуни ҳеҷ чиз ба ватани худ баргардад. аз Русия баргашт ва хост падараш ӯро хонадор кунад. аммо қабулаш накарданд. бо меҳнати худ як духтари маъюбро ба занӣ гирифт. чанд бора пеш падар рафтам биё хай ҳамин духтара як бор пешниҳодӣ ки падару модари як бор гап задам қатиш нашид. чанд ҷо рафтем надоданд хулас духтар қисса то дар Хирманак ҳамунҷо як шав рафтем ҳамроҳи рафиқонам ки гуфтанд ки ту бачаи созӣ на ки духтар маъюбай оилам пенсия мегирад маъюби гурӯҳи дуюм буд ва сеюм карданаш шуморо ба ҳамин состояние ки хай созен маъқул мекунед хай гуфтам тақдири илоҳия як бор будем оилам таваллудаш 91 ай ман 96 шудам хай ҳаётай ҳар шабу ҳар рӯз фикру хаёлам дар ҳамие ки агар падару модари худам мебуд ман ба ин рӯзо намерасидам. Амрулло тасмим гирифт ки бо сарнавишти худ мубориза барад. дар мардикор бозори Ҳисор кор пайдо кард ва дар 1 соат аз 20 то 30 сомонӣ кор мекунад. мегӯяд на ҳунар дорад, на дониш, на макон. сарнавишти ӯ номаълум аст. 2 фарзанд дошт, аммо якеаш фафтид. Амрулло умед дорад ки рӯзе нафарони даст ба хайр барои беҳбуди вазъи зиндагиашон мусоидат мекунанд.